гаҳвора миёни қавму миллатҳои мухталиф рамзи муқаддас аст, зеро он аввалин рахти хоби инсоният маҳсуб мегардад. ҳунармандон мавриди сохтани гаҳвора тамоми ҳастӣ ва муҳаббати худро баҳри бузургии атфол сарф мекунанд, то тифл дар ин бистари муқаддас хоби роҳат бубинад. дар барномаи навбати як анъана хостем атрофи сохтани гаҳвора ва аҳамияти он дар ҳаёти инсон ҳарф бизанем. оид ба таърихи пайдоиши ин ҳунар маълумоти дақиқ вуҷуд надорад, танҳо нақлу ривоятҳо боқӣ мондаанду халос. ҳунари гаҳворасозӣ ё худи гаҳвора дар фарҳанги мардуми тоҷик таърихи бениҳоят қадима дорад. тоҷикон ҳанӯз аз замони қадим, аз замоне ки дар минтақаи осиё мемонад, дар минтақаое ки мардуми кӯҳистон ба ҳунари чӯбкорӣ алоқаманд шуданд, фикр карданд ки барои кӯдакон, барои роҳат хоб рафтани кӯдак бояд ашёе сохта бошанд ки дар он кӯдак ҳам дар мавсими сармо ва ҳам дар мавсими гармо бояд ки ба роҳат хоб равад. Ва ин гаҳвора ном дорад ва бисёр ашёи муқаддас аст ва бояд бигӯем ки тоҷикон онро ҳанӯз аз замони қадим тахти аввалини кӯдак мебинанд. яъне бар он бовар ҳастанд ки бояд кӯдак, ҳар кӯдаке таваллид мешавад, ҳатман бояд ки дар гаҳвора бихобад. ва бояд бигӯем ки гаҳвора ҳам аз рӯи нақлу ривоятҳо ва аз рӯи боварҳои мардумӣ танҳо дар ҳар оила барои фарзанди аввале ки таваллуд мешавад як гаҳвора харидорӣ мешавад ва ҳамон гаҳвора минбаъд барои фарзандони оянда ки дар оила аст истифода мешавад. фарзияҳое ки гаҳвора барои рушди кӯдак халалпазир аст, ин фарзияҳо на он қадар дуруст аст, чунки аз замонҳои қадим, аз даврҳое ки мо кӯдак будем, ҳамаи мо дар гаҳвора бузург шудем. ҳамаи мо модарамон гаҳвора қатъи, баъд хоҳару бародаро, ҳама кӯдакҳое ки ба вуҷуд омаданд дар гаҳвора бузург шуданд, калон шуданд, чунки бештар вақт одамон сӯзишворӣ, ҳавои хунак буд. масалан дар ҳавои гарм ҳам дар як ҷое ки бояд амн бошад, кӯдака нигоҳ доштан, ин хеле вазифаи муқаддас дошт гаҳвора, чунки кӯдакҳое ки дар он ҷо ховонда мешавад, поҳошон рост, дасту рост хушрӯ меистад, кӯдак ором мехобад. анварҷон исмонов, сокини шаҳри Исфара, пушти ҳафтуми оилаи гаҳворасоз аст. ӯ аз синни 12 солагӣ ин шуғлро интихоб кардаву ҳамакнун наздик ба 50 сол барои мардум гаҳвора месозад. мегӯяд ҳамеша паҳлӯи падар менишастаму нозикиҳои ин ҳунарро ки бо меҳру самимияти хос барои хоби атфол таҳия мегардид омӯхтам. ба қавлаш пеш аз ҳама бояд истифодаи маҳсулотро ба инобат гирифт. гаҳвора бояд ҳатман аз чӯби бед бошад. вақте ки мо хурдсол будем, падарамо гаҳворасоз будам, мо аз хурдӣ ҳамин ҳунари гаҳворасозӣ бениҳоят майл кардаги будам, ҳамин ҳунари бениҳоят дӯст медоштам. вақте ки мо калонтар шудем, ба воя расидем, бо ҳамин ҳунарҳои гаҳворасозӣ ҳамин оила худомоя хеле ривоҷу равнақ дода истодаем. пештара гаҳвораҳо ин тавр буд, аз қадима гӯем гар ин тавр буд. ҳозира гаҳвора замонавӣ мегӯем, мана ин ба гузашта бурафт. мана мо ҳоли ҳозир фақат бо усули кандакории гаҳвораҳоя ҳамаша фасон карда, бозороба буроварда, ному насиба мо ёфта хӯрда истодаем. гаҳворасозҳо ҳам нафароне мебошанд ки бояд ки дасту панҷаи бақувват дошта бошанд ва аз ҷониби дигар нафароне бошанд ки пуштӣ ё авлодӣ ба ин касб машғул бошанд ва ҳама он суннату оинҳое ки марбут ба муқаддасии гаҳвора аст бояд ки дониста бошанд. ва бояд бигӯем ки дар саросари кишвар, дар ҳама минтақаҳои кишвар аслан хиди гаҳвора аз чӯби бед омода мегардад ва ин ҳам хусусиятҳои хоси худро дорад, зеро бед ё дарахти бед дар фарҳанги мардуми тоҷик ҳамчун тотем ё ҳамчун як гиёҳи рустании бисёр муқаддас ҳанӯз аз замони қадим вуҷуд дошт ва мардум бар он бовар ҳастанд ки дар қатори дигар дарахтони мевадиҳандаву ҳосилдиҳанда бед ҳам дарахти босамар аст. яъне барои инсон аз рӯзи таваллуд то ба охир бед ҳамчун дарахти босамар истифода мешавад ё дониста мешавад, ба он хотир ки кӯдакон дар гаҳвораи чӯби бед аслан хоб мераванд. дар ин маврид шеърҳову сурудҳои бисёр зиёд ҳам ҳастанд. масалан шоире фармудааст ки кӯдакон хобанд дар гаҳвораҳои чӯби бед, бедро гӯянд дарахти бесамар бовар макун. яъне ин дарахти бесамар нест, барои инсоният самар медиҳад.
استادهای گهواره‌ساز هنگام ساختن گهواره هنر خود را با مهر و محبت بی‌اندازه به کودکان اظهار می‌دارند. واقعاً هم هنرمند زحمت کشیده کوشش می‌کند که گهواره راحت بخش و منقش باشد و به طفل از آغاز احساس زیباپرستی را تقدیم نماید. او اول دسته را با استفاده تیشه تراشیده، پس آن را به دستگاه برقی هموار و منقش کرد. фарқияти корҳои мо аз дигар ҳунармандон ҳамин аст ки гаҳворасозӣ фақат бо чӯби сиёҳбед мешавад. чӯби сиёҳбеде ки ина фақат моҳи апрелу аз 5 то 10 апрел кал карда мешавад. фақат бо табар кал карда мешавад. ина ҳамон моҳҳои марту апрел ба мо ҳамина полни тайёр карда оварда хонаба мемонем хушк карда баъди 6 моҳ ин кора сони сар мекунем ки агар маводу ягон хел ҳашаротҳои зараррасоне ки бошад онҳо нест мешаванд. баъд бо ҳозир ман нишон медиҳам бо намакоб карда сони гавора мо месозем. чӯба мо пешакӣ захира мекунем. агар захира накунем ин гаҳвора сохта намешавад. мисол таркати гаҳвора сохта намешавад. фақат моҳи март, ахири март, ҳамин моҳҳои март 25 то 10 апрел мо захира мекунем ҳамин чиза. сони баъди 6 моҳ мебинем ки хуш шуд, нағз шуд, гирифта корбаст карда сони ба бозорҳо мебарорем. занҳои моям ҳамин аз бозор ин матоъҳои мегиранд, оварда хонаба медӯзанд ҷиҳозиша. мо як чӣ гӯям, як ваи худо мокати арои инсоф нарх монда ҳамин чиза мефурӯшем. شما یک جای خوب نداشته، یک کورپای بالشت سخت باشد یا اینکه کورپایی که چند نفر شتگی باشد خوابتون نمیبره یا سرتون در میکنه یا این طرف میگردید گوشتون در. کودک هم همچنین برای جای راحت، بعد همون چوبی راحت نرم و لطیف است. مثلا چوبی بسیار وقت از چوبای چهارمغز و از چوبای چی میگن درختای خیلی محکم سیفت گهواره میسازن. این خیلی برای همون سلامتی کودک، روحیه کودک خوب است. چطور معلوم شد در کاری دستگاه برقی پسرش به او کمک میکند. بعد از تونو کردن تخته ها قسمت های دیگر را که همه در علاهیدگی ساخته شده بود به یکدیگر چسبانیدند و در نتیجه زحمت آنها چنین گهواره زیبا و راه افزا آماده شد. ҳамин гаҳвораи ҳар як усто меҳр монда сохтанаш дакор ки ҳамон бачае ки ҳаминанда хомирад нағз хоравад, нағз калон шавад, оянда як одами олим, одами як донишманд шавад. ҳамин хеле муфтам. ҳамин талаботашонро нигоҳ мекунем. мепурсанд ки гавораи вазмин накунед, гавораи сабуктар кара созед моба. ҳамон чӣ хел вай шавадага, фармоиш шавадага ҳамин хел мо сохтан мегирем. ози мани гаҳворҳои ин мисол гаҳвораи нав мегӯем мо пеш ҳамин бозичаҳо мерехтанд. бозичаҳои пластмаса. ако ози ҳамту ой кунед дигар бозичаҳои пластмаса бачаҳош даҳанашба мекунад ва аз ҷиҳати экологӣ тоза не. лекин ани ин чизо ҳамаш аз ҷиҳати экологӣ тоза, ҳамин ки ти бозӣ кара мешинад, ягон хел бозичаҳои вай дакор не. ина бинед мана ҳамин ки ти хоҳад дастша кушода моед, ҳамин ки бозӣ кара мешинад. дар мавриди гаҳворасозӣ ҳамин ро бояд гуфт ки гаҳвора як ашёи оддӣ нест. гаҳвора як олот ё ашёи чӯбине аст ки барои кӯдак сохта мешавад ва шакли сохтани он аз қисматҳои махсус иборат аст ва устоҳо ҳам ба шакл навъҳои гуногун онро омода мекунанд. бояд бигӯем ки қисматҳои асосии гаҳвора қисматҳои болосарӣ, поёнсарӣ, тахтаҳои паҳлӯӣ, тахтаҳои поёнӣ ва шамширакҳо мебошанд ки аслан дар қисмати болосарию болопоёнӣ аз қисмати поён насб карда мешаванд ва дарозии гаҳвора 1.20 то 1 метр мешавад, аз 1 то 1 метр мешавад ва баландии гаҳвора 50-60 сантиметр аст. хуб аслан дар қисмати болосарию поёнсарӣ ки шаклҳои мудаввар, яъне доираша нимдоираро дорад, пештар масалан дар танаи дарахтоне ки ҳалқаву гирдӣ мӯътадил буданд ва баъдтар қубурҳои махсуси калони оҳанӣ ҳастанд ки аслан чӯби бедро аввал як бор хуш мекарданд ва баъдан дар об онро тар мекарданд дубора ва вақте таротар аст ҳатман қисмати болосарию поёнсариро дар шакли нимдоира қат карда муддати муайян бо сим мебастанд. вақте ки хуш мешуд қолоби махсусро мегирифт. сипас дар қисмати поёни он аз қисмати так шамшеракҳоро насб мекарданд. шамшерҳо ҳам масалан диаметри ғафси
тахтаи шамширҳо то 2-2.5 сантиметр мешавад ва дарозии онҳо ҳам 50-60 сантиметр аст ки қисмати поёни онҳо ним доира тарошида мешавад ва каме тезтар аст ва барои ҷунбонидан бояд ки қулай бошад. насим лутфуллоев низ яке аз гаҳворасозони маъруф дар шаҳри Истарафшан аст. ӯро дар дукони корияш пайдо намудем. Номбурда бо завқи баланд машғули кор буду писараш чӯбҳои тайёркардаи ӯро ранг мекард. шавқу завқи мани фарзандам завқ дорад сохтани ҳамин гаҳвораба. мани рангу боре ки озим чихе шумо ози дидосид ку рангу бораш ҳамин мекунад. мана ози нақшаша кашидост аз аввали ин бо ранг мебарад. бо мани тагош мегӯем тагашам ҳамин мезанад. пайвастшавии мани пояю бозҳое ки ҳай пайваст мекунад. масали станок ба оли кор намекунад. такарне мегӯем такарне ки мо ина метарошем оли ин чӣ намекунад. ман худам метарошам. ман касби падарамро гирифтам. баъд аз ман писарам давомдиҳанда. нозукии дигари кор дар он аст ки гаҳвора нарх надорад. яъне ба кадом мақсад гаҳвора вақте ки ба бозор мебароранд устои гаҳворасоз онро нархи махсус намегузоранд. ҳамун заҳмате ки сарф мешавад, ашёе ки дар он сарф мешавад ҳамонро ба инобат гирифта як нархи мӯътадил мемонанд ки аз рӯи инсоф бояд бошад, қимат набошад. ва аз ҷониби дигар вақте ки харидор гаҳвораро мепурсад чун ӯ тахти фарзанди ӯ аст ва аз фарзанди худ оянда умед дорад, ҳатман ӯро дигар арзону қимат намекунад, дар ҳамун шакл ё дар ҳамун нарх албатта мехарад. ин албатта дар гузашта бо шояд имрӯз нархгузорӣ ҳам кунанд, аммо вобаста ба боварҳо аксари мардум имрӯз ҳам гаҳвораро нарх намекунанд. зиндагиам пеш рафтост. мана фарзандом абшти ҳамин ном хӯрдем ба воя расондем. то ҳол мана чӣ каросем зиндагиро пеш бурдостем. ягон хеле чӣ нашудем. мана зиндагӣ рафтост. номбурда иброз дошт ки аз шаҷараи авлодии мо ҳама ҳунармандони чирадасти замони худ буданд. васияти онҳо буд то ҳунари аҷдодиро ба наслҳои минбаъда омӯзем ва ҳунари зебову дилписанди ниёгонро аз насл ба насл мерос гузорем. ин ҳунари падарам устоnomon имрӯз ба дастарашон низ барои пешбурди зиндагии мо кӯмак мекунад. вақте ҳамин кӯдаким ки падарам гаҳворасозӣ ба машғул будам, ман медидам ки дадам ҳамин нозукои ҳамин ки чӣ кор мекардам ҳамонро ман дида ҳамин хеле ҳавас баровардам ки ҳамин хеле чи гаҳворасозӣ як касби кӯҳнаи ҳунар оянда бахад дар кор мешавад. ҳамин чиз хеле аз хурдсолӣ ҳамин ба ҳавас доштам. баъд аз чӣ дадам чӣ каросиам давом додостиам ҳамин корашона. чӣ хеле падарам месохтам ин ҳоли ҳамун намудҳое ки ҳамин чӣ хеле падарам сохтагӣ ҳамун намуд кати оли дигаргун шудагиш не ҳамун чӣ хеле наққошиҳои каригӣ гулҳое ки чӣ хеле падарам мекардам оли ҳамун намуд оли дигаргун каригӣ не. мақсад ки нақшу нигоре ки падарам доштам ман ҳамуна давом диҳам. 2 рӯзба тайёр меша. 2 рӯзба сохтан дар кор чӣ рангошам кардан дар кор рангош хуш шуданаш дар кор лак кардан дар кор лакашам хуш шуданаш дар кор 2 рӯз вақт мера. ин ҳунарманд тамоми ҳастиашро ба ҳунари гаҳворасозӣ андармон кардааст, зеро ин ҳунари зебо на танҳо ба онҳо шӯҳрат эҳдо кардааст, балки вазъи зиндагиашонро низ ба як сатҳи муайян расонид. мегӯяд барои сохтани як гаҳвора чӣ заҳмате харҷ мешавад. барои бархе аз ҳунармандон гаҳвораи сохтааш зебо бошаду қисмати дигар дар андешаи сифати баланди маҳсулоташ аст. то ҳол пурсида мебиём ки чӣ гаҳвораи ҳоҷбово гирифтаи кор фармудагӣ кор фармудагӣ нақс
то ҳоле кор мефармон то ҳоле пурсида мебиён чӯб хушк кара агар чӣ кунӣ сабук мешавад сони баъд хел авозам намебурад вақте ки меҷумонӣ авоз намебурад хушк ки бошад пайвастшавиҳош ҳамаш соз мешавад авоз намебурад аммо бозичаҳое ки тами арусаку кукулкаву чиза овезон мекунанд ин қадар хуб нест чунки кӯдак дар ҳолати ташаккулёбӣ баъзан зеҳниятҳои кӯдак яке метарсад масалан ҳолатҳое ва мешавад амин дар шакли ваё чизои шояд номуносибро бинад дар ҳолате ки хоб бошад ё хоб бинад бедор шавад дар назари ӯ ваҳшатнок бошад барои ҳамин ба кӯдакҳо аз ҷиҳати рӯҳӣ равонӣ психикӣ бояд як чизои нарму латиф як чизои форамро овезон кунем на ин чизое ки ҷарангу масалан зангулаҳоро дар гаҳвора овезон кардан ин қадар барои вай хуб нест. гаҳвораро аз чӯби дарахти бед, чанор, чормағз, зардолу ва пояшро аз чӯби тут месозанд. Одатан дарозии гаҳвора аз 92 сантиметр то 1.5 метр, барои 35-45 сантиметр ва баландиаш 50-60 сантиметр мешавад. Гаҳвора аз daста ва чӯбтахта иборат аст. Даста бо чӯбтахта аз ду тараф бо чамбари нимдоира васл мешавад. Барои муҳофизати сар ва пои кӯдак ба дохили чамбар ба тарзи амудӣ чӯбакҳо мегузоранд. Агар ба ин нозукиҳо аҳамият надиҳем, кор ноҳадаф ба анҷом мерасад. аслан асас намесозанд ҳозирам ҳамаи ки маи сохтагиҳои чи маи бозу таги ҳамаш аксараш ҳамаш асасна сон камтар маи чӯбое ки ҳай хел намуди дуб мегӯем ва хел дуб нею аввай сали ин хел мулоимтар неки аксараш ҳамаш сасна аз бедам месохтиму бед акун чихе беда бая чизе обу тоб додани чизеҳош сал аз худаш чӣ мебурорад тарифҳои мо ба камчин вай чиз беди сиём мегӯн анаму кити анаму чӯб нахстар неки ҳозир аслан ами чӯби вай кити месозем сасна гаҳвора як чизи бисёр оддӣ намояд ҳам муқаддас аст ва аз ҷониби дигар барои кӯдак бисёр моътадил аст. кӯдаконро аслан аз 7 ё 9 рӯзагӣ то ба синни 1.5-2 солагӣ дар гаҳвора хоб мекунанд ва ин дар фасли зимистон вақте ки бонувон модарон ба дигар корҳо машғул ҳастанд кӯдак ба роҳат дар дохили гаҳвора хоб меравад ё дар тобистон масалан барои аз паша ва дигар ҳашаротҳое ки барои кӯдак саломатии кӯдак зарар дорад ҳатман болиёнро маҳкам мекарданд ва кӯдак муддати муайян дар гаҳвора мехобид. ва аз ҷониби дигар бигӯем ки барои қомати кӯдакро рост кардан гаҳвора бисёр муфиду мусоид буд. ба гаҳвора мувофиқ бистару болиштак ва гаҳворапӯш медозанд. ба дастаи гаҳвора барои бозии тифл моҳраву зангула ва бозичаҳо меовизанд. дар гузашта бархе аз одамон ба зери болишти гаҳвора бо мақсади ҳимояи тифл аз қувваҳои фавқутабиӣ баъзе ашёҳои оҳанин масалан корд ва ҳатто пурраи аз нон мегузоштанд, аммо дар шароити кунунӣ ин одатҳо аз байн рафтаанд.